در شهر کلوب نصب حسابکنک‌های نوی برقی آغاز شده است. رهبریت شبکه‌های تقسیم برق میگویند حسابکنک‌های نو هوشمند میباشند. حسابکنک‌ها با نقطه‌های عکاسی مجهز است. با گفته مسئولین این حسابکنک‌ها هنگام دزدی برق آن را آشکار خواهد کرد. با نصب حسابکنک‌های نو آنها می‌خواهند سطح دزدی و تلفات برق را کاهش دهند. ивазкини ҳисобкунакҳои барқиро аввал аз кортиё сар мекунем. тақдири ё ҳалан тақдири ё ба ҳисобкунакҳои нави интеллектуалие ки ман ҳисобот да гуфтум ба ҳамон иваз карда мешавад. корҳои васбро ширкати тоҷигидроэлектромонтаж анҷом медиҳад. 10 сол пеш дар клуб ба 8000 сокин ҳисобкунакҳои нав насб карда буданд. ҳисобкунакҳо аз хитой ворид шуда бо василаи кортҳои махсус фаъол мешуданд. мақомот бо насби ҳисобкунакҳои кортӣ он вақт сатҳи нозиронро кам карда буданд. дигар сокинон худашон қувваи барқро пешпардохт карда ба ҳисобкунак ворид мекарданд. қарор аст бо насби ҳисобкунакҳои нав на танҳо дуздии барқ, ҳатто сатҳи нозиронро ҳам кам кунанд. яъне алоқа байни муштарию байни идора фақат тариқи электронӣ мешавад. контролёр ай байн меравад. ин фақат шаҳри Кулоб дозӣ. ина таҷдид сар шавад. худо хоҳад 2 солу 10 моҳ муҳлат дорад. баъди 2 солу 10 моҳ мо умедворим ки дар шаҳри Кулоб дигар контролёр аз байн меравад. ҳангоми насби ҳисобкунакҳои кортӣ сухан аз кам шудани нозирону қарз мерафт. аммо сокинони Кулоб мегӯянд ки баъди насби ҳисобкунакҳои кортӣ баръакс қарздор шудаанд. он вақт ҳам додситону додгоҳ аз иштибоҳу изофанависии нозирони барқ мегуфтанд. мо бақия биромад на чие набиромад бақия биромада. мо намефаҳмидем ки бақияш чие. баъд хичон мо ки қарздорем назоратчиё пешина намегуфтанд. ҳоло дар Кулоб 38000 ҳисобкунаки фаъол ба қайд гирифта шудааст. ба гуфтаи масъулини тақсимоти барқ аз ин шумора 8000 он ҳисобкунакҳои кортӣ аст. акнун қарор аст ҷои ин 38000 ҳисобкунакро ҳисобкунаки ҳушманд гирад. масъулини барқ гуфтанд ки ин кор аввал дар он шаҳру навоҳӣ роҳандозӣ хоҳад шуд ки талафот ва дуздии барқ бештар аст. пас аз шаҳри Кулоб қарор аст дар ноҳияи Данғара ҳисобкунакҳои ҳушманд насб шавад. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, Кулоб.